салом алайкум бародар. дар бораи калимаҳое фаҳмон ки мисол калимаро менависӣ не ки дар ҳамон калима дар вақти хондан. салом алайкум дӯстдорони инглишкада. умедворам ки ҳар куҷое бошед тансиҳату бардам ва доимо хушҳол бошед. хуб, дар имрӯза видео боз ба як саволи яке аз подписчикҳои фаъол ҷавоб медиҳем. пеш аз шурӯъ кардани дарс ба канал обуна шуда каналро ба ёру наздиконатон ҳатман тавсия диҳед. биёед шурӯъ мекунем. салом алайкум бародар. дар бораи калимаҳое фаҳмон ки мисол калимаро менависӣ не ки дар ҳамон калима дар вақти хондан чанд ҳарфша намехонӣ. хуб, тамошобинони азиз, дар забони англисӣ калимаҳое ҳаст ки дар навишт дигар аст, дар хондан дигар. яъне мо калимаро менависем, ҳарфҳои бисёр дорад ва ҳангоми хондан як ё ки якчанд ҳарфи онро намехонем, талаффуз намекунем. дар ин видео бошад якчанд гурӯҳи ҳамин гуна калимаҳоро омода намудем. ҳозир бошад барои шумо мефаҳмонем. ва пеш аз оғоз кардан ба шумо ҳаминро гуфтаниам ки ҳар калимае ки дар забони англисӣ барои шумо яъне нав ҳаст, онро нав меомӯзед, ҳатман аз луғатномаҳои транскрипсиядор тарзи хондани онро бубинед. гарчанде ки мо қоидаҳои калимаҳоро медонем, аммо истисно вуҷуд дорад. ҳолатҳое мешавад ки тамоман дигар хонда мешавад. барои ҳамин ҳар як калимае ки ба шумо вомехӯрад, ҳатман онро дар луғатномаҳои транскрипсиядор дида бароед. хуб, биёед дарсро шурӯъ мекунем. якум ҳарфи b. агар ҳарфи b дар охири калима пас аз ҳамсадои m омада бошад, дар ин ҳолат хонда намешавад. масалан lam, boom, climb, lam, boom, climb. чӣ тарзе ки дидед, ҳарфи b дар охири калима аст ва пас аз ҳамзадои m омадааст. дар ин ҳолат ҳарфи b хонда намешавад. хуб, қоидаи дуюм бозам дар бораи ҳарфи b. агар ҳарфи b пеш аз ҳамсадои t омада бошад, дар ин ҳолат ҳам хонда намешавад. масалан that, doubt, that, doubt. чӣ хеле ки дидед, ҳарфи b пеш аз ҳарфи t омадааст. дар ҳамин ҳолат ҳам ҳарфи b хонда намешавад. хуб, биёед мегузарем ба ҳарфи d. агар ҳарфи d дар байни калимаҳои мураккаб пас аз ҳамсадои n ояд, хонда намешавад. масалан grandmother, landlord, grandmother, landlord. чӣ тарзе ки дидед, ҳарфи n дар ин ҷо ҳам талаффуз нашуд. хуб, мегузарем ба ҳарфи g. агар ҳарфи g пас аз ҳамсадои n омада бошад, дар ин ҳолат ҳарфи g-ро талаффуз накарда, ҳарфи n-ро бо димоғ талаффуз мекунем. хуб, ин ҳолат гоҳ-гоҳ риоя мешавад, на ин ки ҳамеша. барои муайян кардан боз ҳам ба луғатномаҳои транскрипсиядор муроҷиат намоед. morning, lawn, bring, morning, lawn, bring. чӣ хеле ки дидед, дар ин ҳолат ҳарфи g талаффуз намешавад ва ҳарфи n каме бо димоғ талаффуз карда мешавад. хуб, мегузарем ба ҳарфи k. ҳарфи k дар аввали калима пеш аз ҳамсадои n хонда намешавад. knee, knife, knee, knife. чӣ хеле ки дидед, ҳарфи k дар аввали калима аст ва пеш аз ҳарфи n омадааст. дар ин маврид онро талаффуз намекунем. хуб, мегузарем ба ҳарфи l. агар ҳарфи l бо садоноки a ояд, якҷоя бо он o хонда мешавад. яъне ое ки пас аз он ду нуқта ҳаст, яъне ои каме дарозтар. масалан chalk, walk, chalk, walk. хуб, мегузарем ба ҳарфи n. ҳарфи n дар охири калима пас аз ҳамсадои m хонда намешавад. масалан autumn, him, autumn, him. хуб, мегузарем ба ҳарфи w. ҳарфи w дар аввали калима пеш аз ҳамсадои r хонда намешавад. хуб, right, run, wrist, right, run, wrist. чӣ хеле ки дидед, ҳарфи w дар аввали калима аст ва пеш аз ҳарфи a омадааст. дар ин маврид ҳарфи w талаффуз карда намешавад. хуб, якчанд қоидаҳои дигаре ки ҳозир дар поён меорем, онҳоро ҳам назар кунед. якум,
агар ҳарфи a бо ҳарфи a якҷоя ояд, дар ин ҳолат ҳарфи a хонда шуда ҳарфи a талаффуз карда намешавад. яъне ҳарфи a каме дарозтар талаффуз шуда ҳарфи a талаффуз карда намешавад. хоб мисол: car, park, duck, garden. car, park, duck, garden. хоб мисоли дигар: ҳарфи e пеш аз таркиби ҳарфҳои i, g, h омада бошад, дар якҷоягӣ бо онҳо a талаффуз карда мешавад. яъне таркиби 4 ҳарф дар якҷоягӣ a талаффуз карда мешавад. ҳарфҳои e, i, g, h. мисол: 8 wait, 8 wait. хоб қоидаи дигар: ҳарфи i пеш аз таркиби ҳарфҳои g, h ояд, якҷоя бо онҳо i хонда мешавад ва гоҳо пеш аз таркиби ҳарфҳои l, d ва nd ояд, i хонда мешавад. мисол: high, sight, hind, wild. high, sight, hind, wild. хоб қоидаи дигар: агар ҳарфи u дар байни ҳамсадои g ва садонокҳо ояд, хонда намешавад. масалан: god, guess, guest, guide. чӣ хеле ки дидед, ҳарфи u дар байни садонокҳо ва дар байни ҳарфи g қарор дорад, бинобар ин онро талаффуз намекунем. хуб, тамошобинони азиз, видеои мо инҷо ба охир мерасад. умедворам ки видео барои шумо муфид буд, аз он як баҳра гирифтед. ҳатман видеоҳои моро дастгирӣ намуда лайк монед ва ба ёру наздиконатон каналро тавсия диҳед. боқӣ саломат бошед.